Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обунатчиҳои канали мо Насим ТЖ, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар. Дӯстони азиз, имрӯз 22 майи соли 2025 мебошад. 1000 рубли русӣ баробар ба 127 сомонӣ ҳастад. Агар шумо равони чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кардан ё ин ки фурӯхтан, марҳамат дар ватсайи ман суратоша ё ки видеоша қатъи маълумотош партоед. Рақамҳои ватсайи мо 911 32 43 44. роҳ кунед дар 4 ютуб канал реклама карда бо хости Аллоҳ фурӯхта медиҳем. Навори имрӯза навори хонаҳои фурӯшӣ. Хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, аз шаҳри Ҳисор. Хулосан навори беҳтарин ва ҷолибшидагӣ. Навора лайк монед, ҳатман дар канал подписатсия кунед. Ба ҳамаатон тамошобӣ фароғатро хоҳон ҳастем. Зиндаву сарбаланд бошед. Шербачаакҳои шаҳри Ҳисор ва Абҳав хоҳаро. Ина марҳамат боз як варианти беҳтарин хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор дар қишлоқи Гулханӣ гуфтагӣ. Хоб дӯстони азиз, дорои 3 дархона. Ремонтҳое ки мисол замонавӣ ремонтҳои хуб кардагианд. И бародарон аввал заминша камера кардагӣ. Хоб ҳамагӣ заминаш дар 2 сотиқ замин, яъне ки заминаш 2 сотиқ заминай. 6 дар хонаи дигар гуфтага ки ошхона. Инам яке дидесин дӯстони дар экран. Мисол 6 танам хеле хона сохтагиай. Хоб 2 сотиқ замин, 6 дар хона, 6 дар хонаи дигар фундаментши рехтагӣ бардоштагианд, яъне ки ошхонаанд. Ошхонаву ҳезумхона ҳам хеле ҳисоб мешавад. Нархи ҳамаша дӯстони азиз 290 000 сомониш мега. Боз муомилаи хубам дорад. Рақамҳои ватсапшон дар экранҳои мову шумо мондагиай. Кадоме ки хонахар бошед аз шаҳри Ҳисор, и бародарон рости гап хонара дарунша камера кардагӣ нестай. Ба касоне ки маъқултон шида бошад нарх навош ҳамин хона, метавонед занг бизанед. Иншоалло ки боз навор карда даруни хонара, мисол ки ҷоест ки дар кортон бошад ҳамин хона, ё ки рафта аз пеши дида метавонед ҳамин хонаи фурӯширо. Дар шаҳри Ҳисор қишлоқи Гулханӣ гуфтем, дар рақамҳои охириш 82 53 қади рақами ватсап дорад. Метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим ТЖ ҳатман салом расонед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳастад Шеринан қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки дар Кӯйбеш, дар қишлоқи Пахтакор. 4 дар хонара бо фундаментиш рехтагӣ, яъне ки боз подвал дорад Шеринан. 4 дар хона подвал дорад. Хоб боз 3 дар хонаи дигар, инаё дидесин дар навор. Инаҷа 3 дар хонаи дигар боз хонаи временка ҳастад. Медуро дайёш зиндагӣ мекунӣ. Масоҳати заминаш 12 сотиқ замина Шеринар, 3 хонаи временка дорад. Обу свет ҳам мушкилӣ нестай. Ва дар наздикияш мактабу магазин ҳастай Шеринар. Гирду атрофи хона маҳкам оғилхона ҳам дорад. Нархи хонара 300 000 сомониш мега Шеринар. Боз муомилаи хубам дорад. Касоне ки аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ хонахар бошед дӯстони азиз, марҳамат бо нархи 300 та боз арзон мешавад аз 300 000 сомонӣ. Дар рақамҳои расискиш охириш 9051 қади рақамҳои ватсап дорад ва рақамҳои дастиш 934 77 94 44 қади метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим ТЖ ҳатман. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки трактор, техника, хулоса лубои чизар барои фурӯхтан, ҳатман дар ватсайи мо роҳӣ кунед. Реклама карда бо хости Аллоҳ фурӯхта медиҳем. Кадоме ки хона доштагӣ бошад дӯстони азиз, ранги ҳамин аккаунт инамахе телефона бараки биқапен, камераи хушуш кунед, роиш кунед. Дар 4-5 ютуб канал реклама карда, дар Инстаграм ва Телеграм реклама мекунем. Дар ҳамин 3-4 фурӯхта медиҳем Шеринар. Раҳмати калом барои дастгиритон. дӯстони азизи дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат.
дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Меҳрбахшда қарор дорад. Яъне ки инаи об об мушкилӣ нестай. Оби суед мушкилӣ нест. Гирду атрофаш маҳкам дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Меҳрбахшда гуфтагиай. خلاصه دوستان عزیز، کسانی که از ناحیه و از شهر وحدت خانه خر باشد، مساحت زمینش 5 سوتق زمین است. گرد و اطراف خانه محکم. اینای دروازه کلان خشون نو چسباندگی دارای 7 در خانه دارد. شیرینر 7 در خانه مهمان خانهش گفتگی که 7 بعد دوونیم است. 6 تا خانه دیگر خلاصه خانه ها ریمون کردگی. فقط همین یک تا مهمان خانه ریمون کردگی نیست. فقط درونش ریمون میکنید در تماشا. خونه را با دقت تماشا کنید. نرخش 350,000 سومونش میگه. باز ان شاء الله که سودا میشود، ایواز کرده میشود به یگان کوارتیره از شهر وحدت. خونه ریمونت های زمانوی گرد و اطراف خانه محکم. خب آب سوئد مشکلی نیست. دکومنتاش همش سرتیفیکیت کردگی تهیه در رقم 908 86 84 65 رقم های واتساپ دارد. میتونید مراجعه کنید و از نام سامانه ما حتما سلام رسانید. خلاصه دوستانی عزیز، خانه را 2.5 минут камера кардагиай. мисол одамое ки хонахар бошед аз шаҳри Ваҳдат, бо диққат гирду атроф ҳамаша тамошо кунед. иншоалло ки маъқултон бишавад. марҳамат, занг бизанед. боз 350,000 сомонӣ савдои хубам мешавад. шервинар дар рақамҳои экранда муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷа ҳатман салом расонед. دوستانی عزیز، دیگری اعلان ما کوارتیرای فروشی است. کوارتیرای коробка قرار دارد در ناحیه رودکی در گردش لنینگراد. خب دو خانگاه 48 از 7 کвадрат метр دام خودش 11 اتاژه. خانه قرار دارد در 7م اتاژ. کدامی که از ناحیه رودکی کوارتیرا خر باشد، коробка گفتگی باشه شیرینر، با نرخ ارزان، نرخش 275,000 سومونش میگه. در نزدیکیش مکتب و مغازین همه چیز دارد. نرخش 275,000 سومونش میگه. خریدار انیق باشید. باز انشاءالله که از 275 باز ارزان میشود. خانه‌خرها میتونید در رقم‌های 870 34 46 46 رقم‌های دستشان و رقم‌های واتساپش میتونید طریق رقم‌های واتساپشان مراجعه کنید. نگاه کنید دوستان عزیز، айтреза бода ҳавои тоза ва яъне ки коллеҷи тиббиям дар наздикиш буда шеринар. хулоса марҳамат дӯстон, занг бизанед, аз номи сомонаи мо салом расонед. و دوستانی عزیز، کسانی که از شهر دوشنبه خانه زمین درخواست کرده بودند، مرحمت، خانه فروشی در شهر دوشنبه در طرفهای امانال دهه مهتری. خب دوستانی عزیز، 4 در خانه و 6 سوتق زمین باشد. در نزدیکیش مکتب دارد، بیمارخانه، مسجد دارد، اپتک، همه چیزش یعنی که نزدیکه. دکومنتاش همش سطح هستند. ремонти خانه 4 комнаташ سطح خانه ساختگی 2025. 3 تا 6 метр, 1 تا 5 метр свет ҳастай. об аз ҳамсоя мегирем, проблема нест. чашма овардестанд, 4 комната, 4 та подвал. агар ремонт кунӣ вайёрам яъне ки хонаҳан. дӯстони азиз, нархи хонара 420,000 сомониш мегӯяд. дар марҳамат дар рақами рӯи экрана метавонед занг бизанед. و
ва дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар посёлкаи Нав. Се дар хона ҳастаи шербачаҳо дар 8 сотиқ замин сохта шудааст. нархи хонаро 160 000 сомониш мега. Боз камтарак дигар савдо мешавад. Гуфтааги ки хонаро биё аз пеш бибин, савдо дар назди ҳамин хона мешавад. касоне ки дӯстони азиз аз шаҳри Ҳисор хонахар бошед, дар шаҳри Ҳисор посёлкаи Нав гуфтем, се дар хона 8 сотиқ заминай. нархи хона 160, рақамо барои тамос 218 39 39 қадим метавонед ба ҳамин рақамо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳон, пешина Қумсангил, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Махтумқули, чорум Долина, 12 сотиқ заминай, 4 дар хона, ремонтҳои нав ва замонавӣ, оби свет ҳам ҳастай, документош ҳамаш 100% ҳастанд. Ошхона, баня, ҳоҷатхона дорад, морғхона, заргӯшхона дорад ва дарахтҳои мевадиҳанда аз 24 ниҳоли, боз 24 ниҳоли лимон дорад. гуфтааги дӯстони азиз, гирди хона маҳкам дарвоза дорад. нархи хонара 280 000 сомониш мега. касоне ки конкрет гирифтанӣ бошад, дар рақамҳои экранода метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо салом расонед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Даркат. хонаи заминии фурӯшӣ 4 дар хона, 4 дар хонара подвалш дорад, яъне ки 4 хонара подвал дорад. верантиш қатъи, ремонти миёнавӣ, 15 сотиқ замин, қатъи хона дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Даркат, деҳаи Пушқоқ қарор дорад. медарои зиндагӣ мекунӣ. нархи хонара 270 000 сомониш мега. касоне ки аз ноҳияи Фархор хонахар бошед, дӯстони азиз, марҳамат дар рақамои 907 28 55 28 қадим метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълоннигариамон хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар ноҳияи Зарафшон, яъне ки дар Душанбе, ноҳияи Зарафшон, деҳаи Маърифат қарор дорад. 4 дар хона ва масоҳати заминаш 5 сотиқ заминай. хона барои зиндагӣ кардана тайёрай, гирду атрофаш маҳкам ва фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. инаи калидоршай 4 хона, калидори калон, хона ремонтҳои хуб ва замонавӣ. нархи хонара 290 000 сомониш мега. дар рақамҳои 918 41 90 01 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. апау хоҳаро ҳатман шуморам дар ҳамин канали мо подписатсия кунед, чунки аз нархи навои хонаҳои фурӯшӣ иншоалло ки бохабар мешавед. касоне ки аз шаҳри Бохтар, дӯстони азиз, хонахар бошад, ина марҳамат, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, наздикии аэропорта қарор дорад. 4 хона мебошад, 4 дар хона ва дар 4 сотиқ замин сохта шудагиай. дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад, дароза часпондагӣ, гирду атрофаш маҳкам. нархи хонара 240 000 сомониш мега. касоне ки аз шаҳри Бохтар, дӯстони азиз, хонахар бошед, марҳамат дар рақамҳои охириш 9309 қадим метавонед занг бизанед. апау хоҳаро дар панои аъло бошед, бардора шумо зиндаву сарбуланд бошед. раҳмати калон барои дастгиридон, ҳазор раҳмати калон барои лайкода, барои комментҳои беҳтаринтон. иншоалло ки дастгирӣ кунем, орам пеш мерем. худованд нигаҳбонтон бошад.